баъзе ҳоҷиҳо маҷбур карданд ки ҳамин шеъра хонам. ман ҳамин ҷо бо худоям, бо дили поку дуоям, беғурурам, босабурам, некхоҳам, босурурам, не халалдору зарардор, не ҷафокору амалдор, бар вуҷудам дилпарастӣ, на ба мислат дилшикастӣ. саъи ман хайре намудан, на чунон ту пулпарастӣ. ман баробар бо тамомам, бо раҳи хубон равонам, на ба мислат бадгумонам, на чунон ту беимонам. ҳоҷиё, оё ту донӣ, ҳаҷ ҷойи покии дил, покии рӯҳу имон аст. тоза гаштанҳо зи кибру пок доштанҳои забон аст. ман вале афсӯс ки дидам, он амалҳое ки доштӣ, бегумон дигар нашудӣ, тухми бадро боз коштӣ. боз шунидам аз забонат он суханҳои қабеҳ, на якуду беҳисоб аст. марги номи хочигид беҳ. марги номи хочигид беҳ. барои баъзе ҳоҷиҳо ин шеър равона. салом бошед.